дастаи равшани кӯлоб ки акнун ба лигаи олӣ баргашт ва ҷоми мамлакатро болои сар бардоштаанд, дар таркиби худ дастаи бонувон низ дорад. албатта дастаи бонувони равшани кӯлоб ҳанӯз мисли футболи калон муваффақ нест, аммо бояд бигӯям ки ин даста хело дастаи ҷавон аст ва хело дастаи ояндадор. барномаи футболи тоҷик мавзӯи вазъи чегунагии дастаи бонувони равшани кӯлобро пайгирӣ мекунад. бояд гуфт дастаи бонувони занонаи равшан хело дастаи ҷавон буда ҳамагӣ соли пуртаъсис ёфтааст. ба гуфти сармураббӣ Иззатулло Исҳоқов нишондиҳандаҳои даста дар қиёс ба соли қаблӣ назаррасанд. дастаи бонувони равшани кӯлоб аз соли 2019 ин ҷониб соли гузашта ва имсол мо дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин ду синни сол то 17 сола ва 17 сола боло иштирок дорем. соли гузашта хай соли аввали ташкилшавии дастаҳои буд. камтар дар зинаҳои охири чемпионат буд кардем. имсол хушбахтона бо машқи тамринҳои худ хати духтаро кор кардем. дар ҷои шашум дастаи бонувони равшани кӯлоб дар ҷои шашум дар байни 10 даста чемпионати имсолро ба анҷом расондем. имсол бошад дастаи 17 солаҳо низ таъсис дода шуд ки инак дар чемпионати кишвар бозӣ мекунанд. ин даста ҳанӯз натиҷаҳои чашмрас надорад, аммо Иззатулло Исҳоқов бар он аст ки ин нишондиҳандаҳо ояндаи наздик беҳбуд меёбанд. ҳозир чемпионате ки ҳозир рафтестай ин байни бонувони 17 сола аст ки ин дастаи бонувони 17 соламона мо аз дастаи калонсола нигоҳ карда ина имсол ташкил кардем. дар гурӯҳи 17 солаам иштирок кардесем. ҳозир хай камтар дар зинаҳои охири чемпионатемо. дар оянда кӯшиш мекунем ки дар махши тамринро бо бозиҳои хуб нишонтам. ҳини тамрини пеш аз бозӣ мушоҳида кардем ки Иззатулло бо як нармӣ бо духтарон муносибат мекунад ва гуфти ӯ кор бо духтарон нозукиҳои худро дорад. Иззатулло, ман мебинам ки бо духтарҳо бо як муомилаи хуб падарвор кор мекунед. хеле нозик аст бо духтарҳо кор кардан. хай ҷои нозукӣ ҳам дорад, ҷои қинӣ ҳам дорад. баъзан ҷоиш мешавад ки ба ҳар хел пастиву баландиҳо вомехӯрӣ. ӯ барои кор кардан аввал таҷрибаи кориро ёфтан дар кор, асаби худро ором кардан дар кор ки барои дар даст футбол дастае аст ки футбол бозии дастаҷамъӣ аст. бокс гӯштин ино аз як одам вобастагӣ. ин дастаи дастаҷамъӣ ки аст махсусан 20 нафар футболбоз ай. дар ҷо 20 та характер ай. барои ҳар кuni характерро омӯхтан дар кор. усулан духтарон ҳама аз музофоти кӯлоб буда ба оҳистагӣ ба муваффақиятҳо ноил мешаванд. ба гунаи мисол чанде аз онҳо инак ба мунтахаб даъват мешаванд. инҷа дорем духтарои маҳаллӣ ҳам дорем, духтарои донишҷӯ ҳам дорем. ҳамин духтарои минтақаи кӯлобанд, аз шаҳри ноҳияи кӯлобанд. имсол хушбахтона ҳозир 4-5 нафар мона даъват карданд ба дастаҳои минтақаи бонувони ҷумҳур то 17 сола то 13 сола инҳо гирифта 4-5 кас даъват шиданд. ҳазин нишон медиҳад ки аз соли гузашта хеле беҳтар шидестанд духтарои мо. нозукии кор дар футболи занона ин аст ки ризояти волидайн хело зарур аст ва дар ин масъала Иззатулло андешаҳои худро дорад. мо ҳам имрӯз падар ҳастем. мисол пеш аз машқи тамринҳо мо якум дараҷа аввал духтароеро даъват кардем. хай инҷа то 40 нафар одам дар дастаи мо. баъд мо сари аввал гуфтем ки духтаро хона иҷозат волидайн бо баъзан шахсиёш падарошон модарошон бародарошон қатъи мо ҳамсӯҳбат шиданд. мо мехоҳем мисол фарзанди мо ҳам дар оянда модар шидан ҳам бошад, модари солим бошад, варзишгар бошад. яке мехоҳад фарзандаш ба бокс мебарад, яке мехоҳад ба гӯштин. имрӯз шахсоне ҳам ки падару модарони ино хостанд. имрӯз қатъи мо машқи тамрин карда дастаи бонувони равшани кӯлоб да машқи тамриншон давом дорад. ташрифи мо ба шаҳри Кӯлоб ба баргузории бозии байни дастаҳои равшани Кӯлоб ва ҳосилоти фархо рост омад ва мо ҳамчунин бозии бонувони равшанро наворбардорӣ намудем. бозӣ ҷараёни тез надошт ва дастаҳо ба оҳистагӣ ба дарвозаи якдигарӣ наздик мешуданд.
дар як гӯшаи варзишгоҳ як гурӯҳи дигари бонуфутболбозон аз коллеҷи милитсияи шаҳри Кӯлоб бозии ҳамтоёни худро тамошо мекарданд ва истифода аз ин фурсат мо бо ин духтарҳо суҳбат оростем ва ба ғайри муаррифии худ онҳо ба ҳайси коршинос ба мо кӯмак карданд. хуб инҳо бо шумо ҳарифанд мафтуна ё ки не мо бо коллеҷи тиббӣ ҳарифем. чанд вақт шид ки дар футбол бозӣ мекунед? 3 сол шид. ҳамаи шумо аз як даста ҳастед? бале. шумо ба тамошои ин бозӣ даъват шудед ё ки ҳамту худатон? даъват шудагем. даъват. муборак, чанд вақт шид ки бозӣ мекунед дар футбол? тӯли 2 сол мешавад. 2 сол. дар кадом мусобиқаҳо ширкат кардед? байни ҳамин коллеҷо, байни студентҳо, курсантҳо, байни донишгоҳ. муборак, бисёриҳо ба он назаранд ки ҳамин футбол касби занона нест. Не, баръакс. ҳамаи мо бояд ба варзиш машғул шавем. алалхусус ин фарқ надорад чи мард бошӣ ё ин ки зан бошӣ. асос барои саломатӣ. ва баъдан бояд ҳар яки мо ба варзиш машғул бошем охир. муборак, дар кадом мавқеи майдон бозӣ мекунед? шумо ҳамлагар ҳастед, муҳофизатгар ҳастед? муҳофизатгар. муҳофизатгар? мушкил аст муҳофизат кардани дарвоза? бале, албатта. меҳрафрӯз, чанд вақт шид бозӣ мекунед футбол? нав ҳамин сол шуд. нав сол? якум курсем. онҳое ки таҷриба доранд кӯмак мекунанд? ки аз ҳамада зиёд ба духтаро бозӣ кардааст? шумо чанд сол шуд? дар 4 сол мешавад. 4 сол. чаро маҳз футболро интихоб кардед? ай хурди ҳавас доштам. ба футбол? ба ки мухлисӣ мекардед? ба Месси. он замоне ки мана ҳамин варзишгоҳ моламоли мухлисон буду, равшан бозӣ мекард, меомадӣ тамошо? бале. дар ҳар бозӣ чанд гол мезанед? то 5 дара мезанам. 5 та? вау, офарин. шукрона, чанд вақт шид ки футбол бозӣ мекунед? тӯли 1 сол. тӯли 1 сол? ки футбол овард? худат дидӣ омадӣ ё ки дугонаҳо даъват карданд? бозиҳои инҳоро дидам, ам аз маштам. бозӣ аз кадоми ҳамин духтаро барои ту маъқул аст? мафтуна. мафтуна? голзаниҳош ё ки муҳофизат карданош? муҳофизаташ. дар хона чӣ муносибат доранд ба оне ки футболро интихоб кардед? дар хона мо ягон муносибат надорам. ҳеҷ кас зид нест? не. падару модар намегӯянд ки касби духтарона нест? баръакс мегӯянд ки барои саломатии худ бояд ба варзиш машғул шавем. бисёр хуб. хуб, дар пеш кадом бозӣ аст? бо кӣ бозӣ дорем? бо коллеҷи тиббӣ. шумо бо коллеҷи тиббӣ ягон маротиба дигар бозӣ карда будед? бале. духтаро, ҳоли ҳозир бозӣ ба шумо маъқул аст? бале. бале. ҳосилот нағз бозӣ дорад ё ки равшан? ҳам ҳосилот ҳам равшан нағз бозӣ доранд. хуб, ҳоли ҳозир ягон даста гол назадааст. ба андешаи шумо чӣ бояд кунанд ки гол зананд? куҷои бозиро қавӣ кардан дар кор? бояд аммо якҷоя нашаванд. ҳар кас мисол азбаски майдон калон аст, бояд ё тит бозӣ кунанд, ҷавз бозӣ доранд, барои аммо худчон ҳисоби худчона нарафтестанд. тупачи хеле управат кунанд. дар ҳамин ҳолате ки мана ҳамин туби кунҷӣ мебардоранд, чӣ кор мекардӣ? асосан бояд бо ҳамдигар яъне бозӣ кунем. мо бо ёрии ҳамдигар дар ҳамин футбол бояд бо ёрии ҳамдигар бозӣ кунем. дӯстои азиз, як суҳбате доштем бо духтарҳои дастаи бонувони коллеҷи милитсияи шаҳри Кӯлоб ва чӣ гуна ки онҳо иброз медоранд аслан хело қавиирода ҳастанд ва тасмим доранд ки ин чемпионата ба нафъи худ ҳал кунанд ва албатта барои онҳо муваффақият мехоҳем. гуфта мешавад равшани занона низ мухлисони худро дорад ва ба гуфти онҳо эшон усулан ба исми равшан мухлисӣ мекунанд. албатта шумораи онҳо ҳанӯз мисли футболи мардона зиёд нест, аммо ба ҳар сурат ҳастанд онҳое ки ба дастаи бонувони равшан ҳам мухлисӣ мекунанд. дуруст гуфтам Диловар? пеш аз ҳама дастаи равшани Кӯлоб барои лиги олӣ баромаданаш табрик мегӯем ва ҷоми Тоҷикистонро соҳиб шуд. ба онам табрик мегӯем дастаи равшан мухлисоша. мо гуфтанам она дастаи 15-солаҳои равшани Кӯлоб хурдсолон қаҳрамони Тоҷикистон шуданд. онҳоро табрик мегӯем. ҳозир дар майдон бонувони дастаи равшани шаҳри Кӯлоб баромад карда истоданд. мо бонувон омада мухлисӣ мекунем ба он хотире ки номашон дастаи равшани Кӯлоб мебошанд. қисмати аввали бозӣ бидуни гол анҷом шуд ва дар утоқи либосивазкунӣ Иззатулло Исҳоқов ба духтарҳо тавсияҳои иловагӣ дод.
yakım yay. Go. Family too. Yakım film ya maşayı bacım. موبایل این اینجا داشته سه موبایل خوله فقط برنامه قطعی بود درست یکم تو نمونیش نمیده دادم تو یکم آیا یک قدم بزن کلاف کرد یک پول تاتی بود با دخترها کدام سپورش اجرا نکرده ایستادن که گل زدن نتونسته ایستادن بود کم تا حرکاتشون در حمله کردن کم تا سستی کرده سن همین ایستو کم تا گل نشیسته حالی حاضر شما چی را تغییر میدهند در تاکتیک بود در میدان بود تغییرات میتیم یکی از بازیگران رو با ایواز میکنیم بودیم فقط با طرفی حمله کردن طرفی حریف چونکه اون گل شد غلبه به دست میاد مدیریت چه گل نمیشود میشود البته کوشش میکنیم گل میشود اینده کجای حریف به قوت است نه اونقدر به قوت است کوشش میکنیم که گل شود این دو پرکه اون چیزی که سرمربی در اول گفته بود همون اجرا نکردین چی اجرا کرده ایستادیم نه اونقدر خوب از قسمت دوم بازی چرا انتظار شدن ممکن از قسمت دوم بازی گل میزنیم غلبه خوش دوستان عزیز ما یک لحظه در اتاق لباسی بازیکنی دسته روشن داخل شدیم و البته دیدیم که در قسمت دوم نیت دارن که حتما گل زنیم خوب ببینیم دخترها تا کجا با وعده خود وفا میکنن باید گفت مصلحت‌های داده سرمربی ثمر دادند و بانوان روشن در آغاز قسمت دوم با زدن گل دست یافتند. آنها این برتری خود را تقویت بخشیدند و بعد چند دقیقه دیگر باز به دروازه حریف یک گل دیگر زدند، اما شاید اینک غالبیت را مال خود پنداشته و سهلنگاری راه دادند و حریف آنها را مجازات کرده حساب بازی را مساوی نمود. جوابی چی شد که دخترها دو توپ سر دادند؟ این خطای خودشان که پای یا توپ را گرفتن و رفتن گل زده. خط محافظت کاستگی دارد؟ ها عیب خودشان شدن بازیگرای روشن که پای خودشان توپ سر دادن و گل زدن. خب چی باید کرد که؟ همون چون وقت سال از قطعی مربی مسئولیت میکنیم و یکم تغییرات میکنیم که این بازی را با فایده خودمان انجام دهیم. تا آخری بازی باشد حاصلات یک گل دیگر را وارد دروازه روشن نموده به قول کمبک کرد. باخت خود را باشد دختران کلابی به تجربگی خود ربط دادند. چی علت بود که بازی را باختید؟ ما از سبب که نو تاسیس هستیم و در این بازی ها نو داخل شده ایم ممکن که دسته حاصلات نسبت به ما پیشتر و پیشتر با بازی ها مشغول شدند. خیر در تجربه نرسید در بازی های اخیر من بعد وعده می‌دهیم که غلبه به دست میاریم. شما در آغاز قسمت دوم بسیار خوب بازی کردید، دو گل زدید. چرا بی اهمیتی کردید در خط محافظت؟ شاید به اهمیتی کردیم و این سبب شد که ما باختیم و در آینده کوشش می‌نماییم که غلبه را به دست داریم. ما از سبب به اهمیتی همون بود. دلنوزا علت باخت چی بود با فکر خودت؟ خیلی ممکن کم تاسیسی کرده باشیم ما نه تاسیسیم خیلی به تجربه گری. خوش دخترها برای شما موفقیت در بازی ها امید داریم که البته شما رو در لیگ عالی باز هم در زینه های بلند و بالا میبینیم. موفقیت برای شما. متاسفانه برای دسته روشن آنها این بازی را با حساب 2-3 بر دسته حاصلات باختند، اما مطمئنیم که غلبه های بزرگ این بانوان را در پیش است. در همینجا برنامه فوتبال تاجیک به انجام میرسد. همیشه ورزش را دوست دارید و با تلویزیون ورزش باشید.